Паёми асосии намоиш дар як ҷумла ин ҳар амал подош дорад ва Паканаи айнакдор филме ҳаст барои аслан барои кӯдакҳо сохта шудааст, аммо барои тамоми аҳли хонавода пешниҳод мешавад. Филме ҳаст, ки мавзӯи буллинг, табъиз дар мактабҳо, табъиз миёни бачаҳоя таҳлилу баррасӣ мекунад ва ба воситаи фэнтези, ба воситаи ҳаҷву зарофат мо як бисёр масъалаи муҳими ҷамъият, ки қариб аксари кӯдакҳои мо бо буллинг бархӯрд мекунанд, баррасӣ мекунем ва дар ду ҷумла ҳамин паёма ба ҳама медиҳад, ки барои нафароне, ки дигарро таҳқир мекунанд, ин паёма медиҳад, ки ту барои ҳар амалат подош мегирӣ ва барои он нафарое, ки аз тарафи дигарро табъиз мешаванд, якам раҳнамоӣ ва кӯмак мекунад, ки дар мубориза бо буллерҳо мубориза кунанд ва ҳамчунин барои пайдо кардани худ дар ҷамъият ва бовар кардан ба худашон ангеза пайдо кунанд. Аслан барои филмсоз ин рӯз бисёр як рӯзи муҳим ба ҳисоб меравад, чун заҳмати якунимсола, дусолата рӯи экран мебинӣ ва аз ҳама муҳим чӣ хел қабул кардани мардума ту худат мебинӣ. Он фикрҳо, он мессиҷҳо, он паёмҳое, ки ту дар филм гузоштӣ, оё тамошобин ина мефаҳмад, намефаҳмад, ин чиза ҳамаша ту имрӯз зинда мебинӣ. Ҳамаша бисёр як рӯзи хуб аст ва ман умедворам, ки филм барои ҳама писанд меояд, чун ин аввалин филми кӯдакона дар жанри фэнтези аст дар таърихи Тоҷикистон. На танҳо дар таърихи Тоҷикистони соҳибистиқлол, балки дар таърихи Тоҷикистон ин аввалин филми фэнтези аст ва умедворам, ки барои тамошобинои хурдака, ки мо ин филм хеле писанд меояд. Ин филм меарзад, ки оилавӣ омада тамошо кунанд ва чизҳои хуб аз ин филм хоҳанд гирифт. Хуб, ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳозирини арҷманд, меҳмонон ва шаҳрвандони шаҳри Хуҷанди бостон. Имрӯз дар ин сардии ҳаво нигоҳ накарда, аз якояки шумоёни азиз шод ҳастем, ки дар қасри ҷавонон ба номи Лоиқ Шералӣ омада ширкат варзида истодаитон дар нахустнамоиши филми масакавии Паканаи айнакдор, ки созандагонаш филм Сурх Синамо ҳастанд. Як қарсаки баланд мезанем. Да, ногуфта намонад, ки ин ягона нахустин филме дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар жанри фэнтези сохта шудааст, ки пас аз чанд лаҳза мо шумо албатта тамошои онро дар экрани калон мебинем. Ҳозирини арҷманд, меҳмонони гиромиқадр, ман бисёр сухан карданӣ нестам. Имрӯз мо беҳуда ҳамин қолинҳои сурхро дар ин ҷо омода накардем. Мехостем, ки ҳама созандагон, ҳама нафароне, ки нақшҳоро бозиданд дар филми мазкур, як қарсакҳои баланд ки пешвоз мегирем. Оле, не, ман номошоно гӯям охе, ҳама хиёлаш тезтар даромада бинад беҳтарин. Хуб, ман суханро бисёр намекунам. Инак, дӯстони азиз, нафароне, ки саҳми худро дар филми масакавии Паканаи айнакдор гузоштанд, оғоз мекунем аз нафароне, ки нақшҳоро бозиданд дар ин филм. Инак, ҳамсинфони нафаре, ки нақши асосиро бозидааст, ҳамсинфони анамин герои имрӯзина филми мо, нақши Рустамро бозидааст Самрат Ҳамдамов, нақши Дороро бозидааст Суруш Раҷабов, Муҳаммад Осимӣ ва Абдулло Осимӣ. Як қарсаки баланд. Якани қарсаки баланду мо, ана. Саломат бошед. Расму хотиравӣ гирифтем, маълумот карда вориди толор мешавем. Давом медиҳем ва якчанд нафар боз ҳамсинфони Сиёвуш, ки нақши асосиро бозидааст, рӯи саҳна таклиф мекунем. Дадоҷон Болдуев, Сумая Орифзода, Мариям Ғуфронова, Фариштамо Фарҳоддух ва Сафия Қосимова. Саломат бошед, раҳмат. Таклиф мекунем рӯи саҳна Суруш Раҷабовро. Якта қарсаки баланд. Суруш, имрӯз образандами шумо? Образанда. Ҳама настроение нест. Чо кард? Ҳамаш нағзме? А филм, ба фикрат, филм чӣ хел шуд? А баҳои 5 балла. Чанд балл мети филмба? 5 балл. 5 балл. Ҳаққонеме? Барои меҳмонон чӣ гуфтанид аст? Филм зоеб тамошо кунтон, бибинтон. А ҳама главное билета харида дароитон гӯед. Манаш раҳмат, якта қарсаки баланд. Саломат бошед. Нафаронеро таклиф мекунем, ки дар нақшҳои лаҳзавӣ ширкат варзиданд. Сафия Орифзода, Салмон Орифзода, Ширинмоҳ Фарҳоддух, Моҳрухсор Фарҳоддух ва Зайнаб Осимӣ. Нафареро ман таклиф мекунам, ки дар нақши асосӣ дар филми «Паканаи айнакдор» ширкат варзидааст, бозидааст. Рӯи саҳна таклиф мекунем дар нақши Сиёвуш Абдуқодир Нуров. Абдуқодир, чӣ хел настроение? Ганда хуб. Гандами ё хубми? Хуба хубтараш. Хуба хубтараш. Ин филми якумини ту аст? Якумин филм. Дар ҳангоми ба навор гирифтани нақшҳои филм, лаҳзаҳои филм, эҳсосот чӣ хел буд? Режиссёр ҷанг мекард, мегӯяд? Ҷанг мекарду, лекин ва ё пуртар кӯмак медоданд. Ту бисёртар кӯмак медодананд барои ҷанг кардане. Барои ҳамсолони худат, ки ҳамин рӯз барои филми туя тамошо кардани омаданд, чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Ҳамин филма бето, ин филми якумин дар Тоҷикистон, ки жанри фэнтези дорад, ин филми бо оилавӣ беҳтар бинед. Қарсакҳои баланд, Абдуқодир Нуров, саломат бошед, муборак бошад, марҳамат. Хуб, нафаре ки дар филм нақши Карима Қассобро бозӣ кардааст, Гулбаҳор Ғаффорова. Гулбаҳорча, весь шаҳр гап гап, ки шумо ҳамин қассобро ролашро бозӣ кардед. Бале, бале, ҳамин хел шуд. Чандта гӯсфанда куштид? Дар ин филм ё берун аз филм? Аввал шумо даруни филма гӯед, сони беруни филм. Дар ин филм, рости гап, якта гӯсфанди калони Ҳисория куштем. Берун аз вай, вақте ки ҳамун дар Ҳафткӯл филма сабт мекардем, унҷа, агар хато накунам, Осимҷон кити баробар як сета гӯсфандчи кушта хӯрдем. Чӣ таманниёт мекунед барои тамошобиноне, ки имрӯз ҷамъ шуданд? Рости гап, бениҳоят хурсандам, ки имрӯз ман ина нигоҳ мекунам, ки маркази ҷавонон пур аз мухлисои филм ҳастанд ва инҷа на танҳо майдаҳо, балки калонаам омадаанд. Хуш омадед мегӯям ва боварӣ дорам, ки ана филми «Паканаи айнакдор» ба ҳама писанд меояд, ба ҳама маъқул мешавад ва боварӣ дорам, ки аз ҳама филми беҳтарини Суғдсинамо дар 2026 филми «Паканаи айнакдор» мешавад. Офарин, якта қарсаки баланд, Гулбор Ғаффорова, саломат бошед, раҳмат, марҳамат, муборак шавад. Нафаре ки нақши муаллимаро ширкат варзидааст, рӯи саҳна таклиф мекунем, Саёҳат Тӯхташова, марҳамат. Муаллима, муборак бошад. Шумо ҳаёт баям муаллимами? Не, ман бухгалтер. Бухгалтер. Чӣ хел буд нафаре ки пул кати кору бор мебарад, нақши муаллимаи бозидан? Беҳтарин буд. Нағз. Бачаҳо зиқ накардми? Не, зиқ накардам. Ба фикри шумо баҳои чанд метид филм аз 10 балла? 100 балл медиҳам. Офарин, якта қарзаки баланд барои муаллима. Саломат бошед, муаллимаҷон, раҳмат. Хуб, ду нафарро таклиф мекунем. Яке нақши муовини директорро бозидааст дар филми мазкур, Сурайё Хоҷаева, ва ҳамчунин дар нақши посбон Мирзоумари Мирзо Аҳмад. Марҳамат. Кане, Мирзо Умарако ҳамеша буме? Расми хотиравӣ. Хуш омадиам, муборак шавад, марҳамат кунанд, марҳамат. Барои кулли нақшгузорон якта қарзаки баланд барои нафароне ки нақшҳои асосӣ ва дуюмдараҷаро бозиданд дар филм. Ва акнун вақти он расидааст, ки созандагони филми Паканаи айнакдору мо рӯи қолини сурх таклиф карда бошем. Муаллиф ва коргардон Фарҳод Ғаффорпур ва ҳамчунин муаллиф ва продюсер Дилошуд Орифзода. Марҳабо. Акаҳо, муборак бошад. Нахуст намоиш барои шумо аввалин дараҷа муборак бошад. Бигзор филмҳои нав ба нав барои халқи азизамон пешкаш карда бошед. Қарсакҳои баланд барои шумо. Раҳмат. Марҳамат, хуш омадед. Продюсери кулли филми Паканаи айнакдор Осим Орифпур ва коргардони саҳна Ромиш Ястон. Марҳабо. Баландтар якта қарсак занем барои анави ду нафаро. Осмако, марҳамат. Дӯстони азиз, гап бисёр, лекин мо гапи бисёр намекунем. Филма даромада тамошо кунедтон ва албатта умед мекунем, ки филм ба шумо маъқул мешавад. Раҳмат. Раҳмат, муборак бошад. Марҳамат, марҳамат. Хуб, давом медиҳем. Нафареро таклиф мекунем, ки директори филми Паканаи айнакдор Асқарҷон Ашуров ва ҳамчунин рассом, рассоми либос ва пардоз Абдуазиз Абдураҳмоновро. Марҳамат. Муаллифи суруди филми Паканаи айнакдор Сурайё Ҳакимова ва ҳамчунин мухбири пушти саҳна Мавзуна Мавлонзода. Марҳамат. Марҳамат, муборак бошад. Марҳамат. Ва боз як нафареро таклиф мекунем, ки саҳми бисёр ҳам зиёд гузоштааст барои сохтани филми Паканаи айнакдор, наворбардор ва ҳамчунин аксбардори пушти саҳна Комрон Ҳусейнзода. Марҳамат. Меҳмонони азиз, ҳозирини арҷманд, ногуфта намонад, ки сарпарасти кулли филми Паканаи айнакдор ширкати Файзи Расул аст, ки имрӯз бисёр ҳам чизҳои болаззат барои халқи мо, барои тамошобинон пешкаш карда истоданд. Марҳамат карда чашида бинитон, ҳамроҳи худ метавонитон вориди толор гирифта бошедон. Ба ҳама тамошои хуб. Ба фикри ман, ин киноро боз дуюм бор, сеюм бор тамошо мекунам ва ба онҳо хеле ҳам Нағз менамояд ва мехоҳам, ки ҳама дар ҳамин ҷо ҷамъ шаванду бинанд. Хуб, Абдуллоҷон, ҳамин ҳадафи асосии филм чӣ? Мақсади асосии филм? Мақсади асосии филм ин аст, ки ҳамсинфони худро масхара накардан, ҳам қадпаст бошад, ҳам қадбаланд бошад. Сюжето зӯр, нағз. Ман дар сюжети Дилоро рол иҷро кардам. Ин яке аз роли бад буд. Ман дар роли бад рол иҷро кардам. Ну, кино зӯр. Шумо аввалин дар аввалин филм нақш бозӣ А. кардед, ҳамин тавр? Ҳа. Хуб, ба фикри шумо, тамошобино филмро чӣ хел қабул мекунанд? Ба фикри ман, тамошобино бисёр набуд, баъзеашон бад, баъзеашон нағз. Ин филми кӯдакӣ аст ва оилавӣ. Инро бояд оилавӣ тамошо кунанд, ҳам тарбиявӣ. Баъд аз тамошо кардани филм тамошобинро ба чӣ хел хулоса омаданашон мумкин? Ба хулосаи бадӣ накардан, ҳамеша вақт хуб бошем, корҳои хуб кунем ва суханҳои худро дониста занем. Ман нақши ҳамсинфи Сиёвуша бо номи Моҳра иҷро кардам. Шумо аввалин маротиба дар ин филм иштирок карда истодаед? Не, ман дар филм якчанд бор рол иҷро кардам, нақш иҷро кардам. Масалан, Нафиси тақдирсоз ва сериали Хона ва Кумнаи Пакнаи Айнакдор. Ман дар филми Пакнаи Айнакдор боз кардам. Он ҷо ба ман расо маъқул шуд. Роли ман Фарзона буд, яке аз ҳамсинфони Сиёвуш. Ин дуюм филми бо ман иштирок кардагим. Якум филм боз кардагим ин Теғ зиндагӣ буд. Ман дар он ҷо расо дӯстҳо ёфтам. Мо ба Ҳафткӯл рафтем, он ҷо расо зебо буд. Ман фикр мекунам, ки барои тамошобинон ин як филми, чӣ хеле ки гӯем, ҳам фантастикӣ, ҳам афсонавӣ. Ин хел филм ҳоли ба навор гирифта нашуда буд ва ман фикр мекунам, ки андешаҳои ҳар як тамошобин ба як мақсади, як мароми ҳалшавандаи анами филмро, ман фикр мекунам, ки мебардорам. Ва ҳамчун ҳунарманде, ки дар ин филм нақш бозидам, ман фикр мекунам, ки филм бояд аҷоиб барояд. Имрӯз дар ҳақиқат ҳам боиси ифтихор аст, ки ман ҳамчун ровии Қолини сурх гӯем, хато намешавад, имрӯз дар хизмати Суғд Синамо ҳастам. Бо таклифи акои Осимҷон имрӯз кулли созандагон ва актёроне, ки нақшҳои асосӣ ва дуюмдараҷаро иштирок карданду бозӣ карданд, онҳоро рӯи қолини сурх таклиф мекунам. Боварии комил дорам, ки мудоме ки Суғд Синамо созандаи филм аст, фикр мекунам, ки филм ба дараҷаи баланд ба намоиш гирифта шудааст, аниқтараш сохта шудаасту имрӯз ба намоиш гузошта мешавад. Ман ростӣ нисбати коргардони ҳамин филм, Фарҳод Ғафурпур, хеле эҳтироми зиёд дорам, ҳамчун шахсият, ҳамчун эҷодкор, ҳамчун коргардон. Ман боварии комил дорам, ки ин ҳам яке аз корҳои мондагори бародари азизи ман Фарҳоди Ғаффорпур аст. Ман эҳсос мекунам, ки филм бисёр як филми ҷадид аст ва дар қалби бинандагон ҷой мегирад. Ман ба гурӯҳи эҷодӣ, ба коргардони ин филм барору комёбиҳо таманно дорам ва айни ҳол эҳсоси ман ҳамин гуна аст, ки бисёр як филме шудааст, ки ҳам ба хурд, ҳам ба бузург ва ҳам ба пиру барно писанд меояд. Аз он ташвишу аз он кӯшишҳое, ки ин дастандаркорҳои филм карданд, мо умедворем, ки як филми хуби барои кӯдакон, барои наврасон тамошо мекунем ва умед дорем, ки бо ҳамон ҳиссиёте, ки дорем нисбат ба филм, нисбат ба он продюсераш, нисбат ба ҳамон онҳое, ки актёрҳояшон чӣ карданд, моям мунтазири он ҳастем, ки як филми хубу диданию дӯстдоштаниро мебинем. Мо аз ҳамин оғози филм бохабар ҳастем. Бисёр Осими Орифпур ҳамон доир ба филм бо як шавқи баланд нақл мекарданд. Мо аз филм интизори мо як таби баланд, як эмоция мегӯем, баланд. Ва мо медонем, ки филм филми бачагон аст, филми аввалини бачагони тоҷикие, ки бисёр ҳамин муосир. Тасвир карда шудааст. Интизори мо боз ин як тарбияи худи кӯдаконам аст. Муовини раиси вилояти Суғд муҳтарам Исмоилзода Зуфар Муртазохон сухани ифтитоҳиро ба муовини раиси вилояти Суғд мегузорем. Ассалому алайкум, ҳозирини арҷманд, наврасон, кӯдакон. Мо шукрона аз сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон мекунем, ки дар як фазои тинҷу осуда, дар кишвари беҳтарин, гулгулшукуфон умр ба сар бурда истодем ва дар ҳамин толор нишастанам ин ба шарофати тинҷию амонӣ аст. Бовари комил дорем, ки ҳамин толор минбаъд ҳам боз аз ин ҳам зиёдтар на ин ки барои тамошои консертҳои санъаткорони мо, балки барои тамошои филмҳои хусусиятҳои баланди ватандӯстӣ, хештаншиносӣ дошта дар ҳамин ҷо ҷамъ мешавем. Имрӯз дар Тоҷикистони азизи мо дар баробари рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ, аз он ҷумла фарҳанг низ рушд, такомул ёфта истодааст. Пешвои муаззами миллат кӯшиш бар он доранд ва ҳамавақт муаррифӣ мекунанд миллати тоҷикро: миллати тоҷик яке аз миллатҳои фарҳанги бои қадима дошта, таърихи беш аз 6000 сола доштааст ва дар тӯли таърих ин миллат ба ҷаҳониён, ба илму фарҳанги ҷаҳон бисёр нобиғаҳоро додааст, ки ҳамин нобиғаҳо дар пешрафти фарҳанги ҷаҳонӣ саҳми арзанда гузоштанд, дар пешрафти илми ҷаҳонӣ ҳиссаи арзанда гузоштанд ва имрӯз ҳам гузошта истоданд. Мо ифтихор мекунем аз фарҳанг, таърихи бои қадимии худамон. Имрӯз дар як кино, умуман синамо, кино дар ташаккули инсон, дар ҳаёти инсон нақши хеле хеле муҳим дорад. Дар як муҳлати кӯтоҳ баъд аз пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ шояд ки ба ин намуди санъат, фарҳанг эътибор каме коста шуда буд, лекин баъдан бо ташаббусҳою дастурҳою супоришҳои Пешвои муаззами миллатамон ин ҳунари воло, ин намуди фарҳангам рушд ёфта истодааст, пеш рафта истодааст. Имрӯз филмҳое ки синамогарони тоҷик истеҳсол мекунанд, дар миқёси ҷаҳонӣ, дар бисёр озмунҳо, дар бисёр фестивалҳо рафта, ҷойҳои аввалро соҳиб гашта истоданд ва яке аз чунин офарандагони синамо муассисаи давлатии Суғдсинамо мебошад. Аллакай мо зиёда аз 12 филми ҳамин муассисаи давлатиро тамошо кардем, ки ҳар як филми офаридаи ҳамин муассисаи давлатӣ ин як ҳаёти ибратбахши миллати тоҷик аст ва дар ҳар як филмҳояшон кӯшиш карданд, ки таърихи моро, тамаддуни моро, шахсиятҳои барҷастаро нишон диҳанд, барои тарбияи насли наврас, барои мустаҳкам кардани оилаи тоҷик, барои боз ҳам муаррифии хуби миллати тоҷик мусоидат кунад. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бошад, бо роҳбарии раиси вилояти Суғд, муовини якуми раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҷаб Аҳмадзода дар пешрафти ҳамин кино, синамо бисёр дастурҳо, тадбирҳои заруриро андешида истоданд ва аз он ҷумла ҳамин Суғдсинамоам, ки бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят таъсис ёфтааст, имрӯз дар ҳам ҷумҳурӣ, ҳам дар Осиёи Марказӣ як мақоми хосаи худро дорад, нақши хосаи худро. Роҳбарони ин муассисаи давлатӣ ҷавонони бавору номус, ҷавонони ҳисси баланди ватандӯстӣ дошта, ҳам Дилошӯб, ҳам Осимҷон. Ҷавоное ҳастанд, ки худашон пеш аз ҳама соҳибмаърифат ҳастанд, ватанро дӯст медоранд, эҳсоси гарми ватандӯстӣ доранд ва кӯшиш мекунанд, ки бо ҳамин филмҳои худашон дар замири ҷавонон боз ҳам ҳамин ҳисси хештаншиносӣ, ватандӯстӣ баланд шавад. Имрӯз як филми навро инҳо муаррифӣ карда истоданд. Бовари комил дорам, ки ҳамин филм ба ҳамаи шумо маҳбуб мешавад. Имрӯз як давраи ҷанбасти сол ба қарор дорем. Кӯдакони мо, наврасони мо, ҷавонони мо ва умуман мардуми вилоят кӯшиш карда истоданд, ки ҳамин солам соли боз як соли нек буд барои мардуми тоҷик, боз як соли пешрафт, боз як соле буд, ки дар ҷашнгирии 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон нақш гузошт. Соли 2026, пас аз як чанд рӯз соли 2026 мерасад ва хоҳиши онро дорем, ки ҳар якто мо ният кунем, орзу кунем, ки соли 2026 боз ҳам соли беҳтарин шавад, фарзандонмон дар ҳамин сол ба дастовардҳои баланд ноил гардад, хуб хонад, аълочӣ шавад, дар озмунҳо иштирок кунад, барои баланд бардоштани номи оилааш, падару модараш, барои баланд бардоштани парчами Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ як саҳмгузор бошад. Бо ҳамин ниятҳои нек ман ба ҳамаи шумоён тани сиҳату хотири ҷамъ, дастархони обод, рӯзғори обод, иродаи мустаҳкам ва садоқат ба халқу миллатро таманно мекунам. Саломату сарбаланд. Ташаккури беандоза. Пеш аз намоиш додани филми «Паканаи айнакдор» мо аз шумо хоҳиш мекунем, муҳтарам раис, сипосномаҳои киностудияи Суғд Синаморо барои он нафарое, ки рӯи кор омадани ин филм дастгирӣ карданд, барои шарикон, барои сарпарастон супорида бошед. Сипоснома ба сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд Бахтиёр Исмаҷонов. Бо қарсакҳои шумо даъват мекунем. Инчунин бо сипосномаи киностудияи Суғд Синамо роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Порсои Хуҷанд Файзи Расул, сарпарасти кулли филми «Паканаи айнакдор». Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Темур Ойл, Манижа Бобоева. Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Босира. Ва инчунин сипос аз номи киностудияи Суғд Синамо, хоса аз номи директори киностудия Осими Орифпур, ташаккур ба раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаб Аҳмадзода ва инчунин ба муовини раис Исмоилзода Зуфар Муртазохон мо сипоси беандоза мегӯем. Барои дастгирии ҳамешагӣ, барои пешбурди филми тоҷик мо беандоза ташаккур мегӯем. Сипоси бепоён. Устодои азиз, дӯстони гиромӣ, меҳмонони арҷманд, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем. Суханро ба дарозо намекашем. Ман фикр мекунам, ки ҳамаи шумо интизори тамошои филми «Пакани айнакдор» ҳастед. Ман аз раиси муҳтарам сипос мегӯям, зеро ҳузури шумо воқеан ба ин толор, ба аҳли нишаст фараҳ бахшид ва ба ҳамаи шумо тамошои хушро таманно мекунам. Бояд як чиро гӯем: филми «Пакани айнакдор» дар ҳамҷоягӣ бо Хатлон Синамо сабт шудааст. Мо як чиро мегӯем: ин нахустин филм дар жанри фентези ҳаҷвӣ аст. Барои шумо тамошои хушро таманно мекунем. Бори дигар ҳамаи шуморо ба нахуст намоиши филми «Паканаи айнакдор» хайрамақдам мегӯем. Тамошои хуш. Хуш, росташа гӯй, чӣ кор кардӣ ки ин хел шуд? Росташро гуфтам, духтур. Намешавад ва ин писарча низ як умр ҳамин тавр мемонад. Занак, чашмони Сиёвуш сиёҳ шудааст. Салом, бачаҳо. Э, пакана айнакдор ба айнак омадааст. Ако, айнакат кани. Ҷарроҳӣ кардед? Не, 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 ҷарроҳӣ накардем. Чӣ кор кардед? Чӣ кор кардем? Рустам? Боро? Чӣ шуд, дада? Бало шуд. Ҳама гап занадам, ту гап назан. Аслаш бигирин, ана ҳамин пакана айбдор. Ту ҳуқуқ надорӣ, ки фарзанди ман ба даст бардорӣ. Чанд бор гуфтам, ки ба ҳамдигар лақаб намонед. Маънои калимаи пакана чи? Мастак. Мунду. Якдигарро масхара накунед. Паканаи айнакдор чи? Сиёвуш. Дигар нашунавам. Ассалому алайкум. Аз продюсер Дилошуб Орифзода. Аз вай, бачаҳо, хафа нашавед, онҳо ҳамин хел. Офарин, писари хуб. Ана ин гарданбанд насиби туст. Ин гарданбанди оддӣ нест, балки сеҳрнок аст. Метавонад ҳафт хоҳиши туро амалӣ намояд. Айнакатро гум кардӣ? Машқ кардем. Хай. Чашмоя хе-хе кардем. Тамом. Хе-хе кардем. Хай, хай, хай. Хе-хе кардем. Боз? Хе-хе кардем. Боз чӣ кор кардед? Ман мехоҳам, ки Рустам бо паканаи айнакдор мубаддал шавад. Паканаи айнакдор. Як сеҳри дигар мондаасту халос. Сиёвуш, ин чи, як бор бинам? Не, не. Ин паканаи лаънатиро ба ягон ҳашара мубаддал кун. Қурбоқа мешавад. Қурбоқа не, ягон зурга. Ман мехоҳам, ки паканаи айнакдор ба қурбоқа мубаддал шавад. Фэнтези ҳаҷвӣ барои тамошои оилавӣ. Ман директори мактаб. Як синф бачаҳо гум. Дар яке аз мактабҳои шаҳр хонандаҳои як синф гум шуданд. Правильно, доред мошинро. Ҳеҷ касро гӯш накунед, акаҷон, ҳай кардан гиред. Газ, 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 газ! Барори кор! Коргардон Фарҳод Ғафурпур. Қарор якто. Гӯсфанд бояд одам шавад. Тамом. Рӯзҳои наздик дар кинотеатрҳои кишвар. Беҳтарин филм аз ҷиҳати ҳам тарбиявӣ. Кӯдакони азиз, наврасони азиз, умуман ҳама калонсолон, ҳеҷ вақт роҳи бад ба наравем, як каса масхара накунем, як каса иззати нафсаш ба нарасем. Баръакс, то метавонем, кори нека ба роҳ монем. Оқибати ҳар кори неко мо фақат хуб мешаваду халос. Ман ба ҳамаи он касоне, ки дар таълифи ҳамин филм нақш гузоштанд, кӯшиш карданд, нақш офариданд, дар ин ҷо ман як гурӯҳи калоне Актёрон нишастанд. Саломат бошед. Дар ин тараф ҳам як гурӯҳи калоне ҳамин нақш офаридаҳо дар ин ҷо ҳузур доранд. Ба шумоён, Осимҷон, Дилошуб, саломат, сарбаланд бошед. Ҳамин филмро кӯшиш кунем, ки боз ҳам оянда аз инам боз филмҳои беҳтарин шавад. Таассуроти беҳтарин барои ҳама. Саломат бошед, саломат бошед. Ҳарчи кунӣ, ба худ кунӣ, гар ҳама неку бад кунӣ, хона кунӣ, хобат кунӣ, ба худ кунӣ, ба худ кунӣ. Дод занӣ ба сӯи кӯҳ, акси садои ту расад. Ҳар амале ки мекунӣ, бар ту сазои ту расад. Ба худ кунӣ. Некунӣ, ба худ кунӣ, бад бикунӣ, ба худ кунӣ. Некунӣ, сазо ту рост, бад бикунӣ, ҷазо ту рост. Ҳарчи кунӣ, ба худ кунӣ, гар ҳама неку бад кунӣ, хона кунӣ, хобат кунӣ, ба худ кунӣ, ба худ кунӣ. Дод занӣ ба сӯи кӯҳ, акси садои ту расад. Ҳар амале ки мекунӣ, бар ту сазои ту расад. Некунӣ, ба худ кунӣ, бад бикунӣ, ба худ кунӣ. Некунӣ, сазо ту рост, бад ки кунӣ, ҷазо ту рост. Ҳарчи кунӣ, ба худ кунӣ, гар ҳама неку бад кунӣ, хона. Эҳсосот олиҷаноб. Чаро ман бо тамоми вуҷудам то ҳозир дар ҳаяҷонам? Чаро ки дар Хуҷанди зебои мо, дар Хуҷанди бостонии мо, олиҷаноби мо чунин йигитҳо ҳастанд. Дар вилояти Суғд, дар шаҳри Хуҷанд, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки рӯи саҳна чунин филмҳоро оварда истоданд. Ва гӯям, ки ҳама чизе ки ман имрӯз дидам, ҳатто бовариам наомад, ки ҳамин хел филм гирифтан мумкин будааст дар Хуҷанди мо. Нақшҳо дар ҷо, яъне спецэффектҳо мегӯянд, эффектҳои ғайри Хеле ҷолиб буд, хеле хурсанд шудам, беҳтарин аст ва ба ҳамаи аҳли таҳиягарони ҳамин филм муваффақиятҳо таманно мекунам. Бигзор чунин филмҳо зиёдтар шавад. Ба қавли пешвои миллат, ҷаноби олӣ, ҷавонон ин ояндаи мо аст. Зинда бошанд. Ман фикр мекунам, мо ҳамроҳи имрӯз ду фарзанда мо омадем. Ин аввалин, гуфтан мумкин аст, ки ҳамин филми бачагонае буд, ки мо ҳамин хел омада, кайфият бурда, бисёр бароҳатӣ тамошо кардем. Ҳар дуи фарзанди манам, масалан, мо ёд надорем, ки ягон бор ба ягон филми бачагона рафта, ин хел орому бо завқу бо шавқ тамошо карда будам. Ман ба филмофарон бисёр аҳсанҳо мегӯям, ки ба филми тоҷик як навгонӣ дароварданд ва ин сценарие ки сохтанд, ин образе ки сохтанд, бисёр ҷолиб буд. Агар солҳои пештар плейлист, дар плейлисти киноҳои соли навии мо «Один дома» як, ду, се бошад, минбаъдаш ба аз соли 2026 ин тарафаш мо, худо хоҳад, «Паканаи айнакдорро ҷорӣ мекунем, ҷойгир мекунем дар намун плейлисти киноҳои беҳтарин. Бале, мо бояд ин филмро боз мехоҳем, ки гаштаю баргашта тамошо кунем. Мо Пайваста. мехоҳем, ки намоишҳои онро зиёдтар баргузор кунанд, то ҳар дафъа фарзандони хешро биёрем. Беҳтарин филм барои Албатта, оила. ин филм филми тарбиявӣ буд, махсусан барое ки падару модаро дар оянда фарзандашонро хуб тарбия кунанд. Албатта. Бале, ин на фақат, мекунем, на фақат барои хурдсолон. Барои калонсолон ҳам ин бисёр аҳамияти, фарз кунем, ки ватанпарастиам дошт, аҳамияти тарбиявиам дошт, аҳамияти сайёҳиам дошт. Бисёр бисёр чизое буд, ки мо дар як ҷумла, дар як интервю, дар як суҳбат гуфта наметавонем. Мо фақат мегӯем, ки барои бачагон, барои ҳамин муҳити хонаводагӣ бисёр як филми ҷолибу диданӣ. Албатта, боз маълумотҳои нав оиди Ҳафткӯл буд. Бисёр филм бисёр хуб тасвир карда шудааст. Воқеан, имрӯз дар байни наврасон, мо ҳамчунон психологҳо бисёр медонем, ки дар байни наврасон имрӯз буллинг, яъне ки анамон масхараю озор додан бисёр ба назар мерасад ва дар ҳамин филм анамин имрӯз дарди наврасон бисёр хуб, равшан инъикос карда шудааст. Баъд боз як тарафи филм бисёр барои мо маъқул омад, ки анами ҳафт кӯли Тоҷикистонро бисёр хуб муаррифӣ кардааст. Дигар бисёр дар филм анами ҳафт кӯли Тоҷикистонро бисёр хуб муаррифӣ кардааст, ки анами ҳафт кӯли Тоҷикистон имрӯз метавонад анами бадиҳои бартараф кунад. Имрӯз воқеан бисёр бисёр, масалан, олимону дигар дигарон барои бартараф кардани ҳамин буллинг, ҳамин ҷудокунию озору масхараи байни наврасон бисёр роҳҳоро ҷустуҷӯ мекунанд. Имрӯз бисёр барномаҳо ҳастанд, лекин ҳамин филм имрӯз метавонад ҳамин масхараю озоре, ки дар байни наврасон мешавад, бартараф кунад. Аз ҳамин лиҳоз мо бисёр тавсия медиҳем, ки филмро оилавӣ тамошо кунанд ва барои ҳам тарбияи фарзандон, ҳам барои, мегӯем, ки таъсир расонидан барои тарбияи наврасон истифода барад, бисёр хуб мешавад. Ростӣ, бисёр филми таъсирбахш. Филмро коргардон бисёр бо як мақсади бузург рӯи навор овардаанд ва он нафароне, ки нақш офаридаанд, ман хурсандии худро, табрикоти худро ирсол мекунам. Шахсан барои фарзандони мо, барои насли наврас бисёр як филми диданист. Шахсан вақте ки ман филмро дидам, бисёр маро ба андеша кардан филм даъват кард. Гумон мекунам, ки ин филмро ҳам хурдсолон, ҳам миёнсолон, ҳам бузургон бояд ҳама бинад ва барои худ, барои зиндагии худ бисёр як таҷрибаи хуб мегирад. Ман бори дигар ҳам Фарҳодҷон, ҳам аҳли гурӯҳашон, ҳунармандонро самимона табрик мекунам, баҳрашон барору кушоиш таманно дорам.